дар доираи барномаи давлатии комплексии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии шаҳри Турсунзода дар давраи то соли 2020 ки дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 2 апрели соли 2015 таҳти рақами 178 ба тавсиб расидааст, шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода бо ҳамкории Маркази таҳсилоти иловагии шаҳри Турсунзода, гурӯҳи рассомӣ бахшида ба соли ҷавонон, рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва 25-солагии Иҷлосияи Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни расми беҳтаринро дар мавзӯи гулҳо зеби табиат доир карданд. Дар ин озмун зиёда аз 50 нафар рассомони наврас ширкат варзида, расмҳои худро марбут ба ҳифзи табиат, 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ва табиати Биштиосиёи Тоҷикистон ба намоиш бароварданд. Зимни ин чорабинӣ сардори шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода Лоиқ Раҳмонов, котиби матбуоти раиси шаҳр Фирӯз Холиқов ва устоди ин наврасони боистеъдод Тиламурод Каримов иштирок намуданд. Дар навбати аввал сардори шӯъбаи мазкур Лоиқ Раҳмонов ғолибони озмунро табрику шодбош гуфт. Ном бурда қайд намуд ки ҳифзи табиати зебои Тоҷикистони азиз вазифаи ҳар як шаҳрванди кишвар ба ҳисоб меравад. дар озмун беш аз 50 нафар рассомони наврасоне ки таҳти роҳбарии омӯзгор таълим мегиранд иштироки фаъолона намуда, озмун нишон дод ки тамоми расмҳо зебоянд, беҳтаринанд. маълум гардид ки ҳамаи шумо табиатро дӯст медоред ва қадр мекунед. дар рафти чорабинӣ ғолибони озмун бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Турсунзода қадрдонӣ шуданд. имрӯз ман бо иштироки сардори шӯъбаи ҳифзи муҳити зист, бо иштироки устоди шумо, бо ҳамаи онҳое ки дар озмун иштирок карданд, чунин як ҷамъбастӣ баргузор шуд. акнун шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ҳамчунин барои иштироки фаъолона дар наврӯзи байналмилалӣ ки соли 2018 баргузор мегардад, ҳамаи шуморо боз ба озмун даъват мекунам. инчунин дар фарҷоми чорабинӣ аз ҷониби роҳбарияти шӯъбаи ҳифзи муҳити зист қайд гардид ки чунин чорабиниҳо минбаъд низ дар мавзӯъҳои мухталиф аз қабили 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор ва зебогиҳои Тоҷикистони азиз дар миёни наврасону ҷавонони Турсунзода шаҳр доир карда мешавад.